салому алейкум бародару. Ина раҳои ҳоид раҳи давраи саюз пеш аз душанбе ва ҳамин раҳо қатӣ меомад. ҳозир ин раҳоро қакор дига намефармам. раҳ ба он тараф шидагиай ба Тоҷикобод. ан он тараф қатӣ шидагиай раҳи калон. аз сирхо он тараф он аз сирхакӣ. اینجا پالاتکای کم ده مرده یا اینا دایره سرخو برادرو ای دایره سرخو طرف توجیکوبود ای اینا راهو را در زمان شوروی ساختگی بودن. اینا بروفکوی کانوری رو جدا پودا اینا اینا در روی میرتون جدا فرما برادرای جان فرما گومو
бародарои не деҳай майда кай дар ҷамоати ҳоят медурад лиғёзӣ ном дорад диромаданои деҳаи лиғёзӣ ина бародаро деҳаи лиғёзӣ қабристонаш будааст ина бо лиғёзӣ наистагӣ деҳаи лиғёзӣ тамом шид бародаро ина бародаро инҷа ҷамоати қалъаи лави овай қалъаи лави ов тоҷикобод асфалтҳои шӯравӣ на оводам бародаро қалъаи лави ов ина гузаштем инҷа айлоқи хуҷаназаре бародаро айлоқи хуҷаназар ном дорад ина айлоқи хуҷаназар бародаро
Кучнаккамазаи. Ина бародаро, хуш омадед ба хоҷагӣ ба номи Мунаввар Шогадоев. Мунаввар Шогадоев якумин президиуми Тоҷикистони Советӣ буд. Ин ҳам замино ҳам тараф ба номи Мунаввар Шогадоев, хоҷагӣ ба номи Мунаввар Шогадоев ай бародаро. Ина бародаро заминои хоҷагӣ ба номи Мунаввар Шогадоев. Найлоқи Гиргонӣ. Ина бародаро тарафи Суракай. Ватани Мунаввар Шогадоев ҳамҷо ай. қалъаи қадимаи Ҳисорак ин ҳамҷо да буд бародаро. Остановкаи қадима. Ина бародаро Ҳисорак. Зодгоҳи Мунаввар Шогадоев айн ҳамҷо сар мешавад. Айн ҳамҷо зодгоҳи Мунаввар Шогадоев сар шуд. Ина бародаро Ҳисорак ҳайҷа. Ин ҳамҷо Ҳисорак ҳай бародаро, ҷора полни сел гирифтагӣ буд. Хай бародаро, дигар наво гирифта намешавад мутаассифона. Борон зада исааст. Бо ягон вақт дигар дар Ҳисорак навор менем. Хай, худо нигаҳдор.